салом дӯстон, имрӯз дар бораи қувва ва қонуни дуюми Ньютон суҳбат хоҳем кард. Хоб, биёед бо ин бузургии нав, ки қувва ном дорад, шинос шавем. Пас қувва чист? Биёед дар ин ҷо нависем. Қувва ин бузургиест, ки қувва чи аст? Бузургиест, ки ҳангоми таъсир кардан кор мекунад, ҳолати ҳаракати ҷисмро тағйир медиҳад. Яъне ки ҳолати ҳаракати ҷисмро иваз мекунад. Гуфтем, ки қувва бузургиест, ки ҳангоми таъсир кардан ҳолати ҳаракати ҷисмро чӣ кор мекунад? Тағйир медиҳад. Масалан, фарз кардем, ки мо ягон тӯб дорем ва ин тӯб дар ҳолати оромӣ қарор дорад ва мо мехоҳем, ки чӣ кор кунем? Ин тӯбро ба ҳаракат дарорем. Хоб, вақте ки ба ҳаракат мехоҳем ин ҷисмро ба ҳаракат даровардан, бояд бо ягон чиз таъсир кард, дуруст? Ва ин чизро мо чӣ мегӯем? Қувва мегӯем. Яъне мо бо қувва ҷисмро чӣ кор мекунем? Ҳолати ҷисмро тағйир медиҳем. Яъне ки ин аст таърифи қувва. Ва қувваро мо бо ҳарфи F ишорат мекунем. Бо ҳарфи F. Қувваро дар шакли мегӯем F ишорат мекунем. Ва воҳиди ченаки ин қувва, воҳиди ченакаш бошад Ньютон аст. Инро бо кӯтоҳ карда бо ҳарфи N менависем ва N маънои чиро дорад гуфтем? Ньютон, яъне бо номи олими Исаак Ньютон гузошта шудааст. Хоб, ва боз ногуфта намонад, ки қувва ин бузургии векторист. Яъне ки қувва бузургии векторист бошад, пас дар шакли умум бо чунин ҳарф ва тирча ишорат карда мешавад. Яъне ин мешавад қувваи F, яъне ки вектори қувва, яъне вектори F. Хоб, пас векторро мо бо чӣ ишорат мекунем? Бо тирча ишорат мекунем ва ин мешавад вектори F. Хоб, анакнун боз ба ин ҷисм бармегардем. Мо мехоҳем, ки ба ин ҷисм бо ягон қувва таъсир кунем. Ва инро мо чунин тасвир мекунем. Яъне ки қувваи F ба ин ҷисм таъсир карда истодааст. Ва вақте ки қувва ба ҷисм таъсир мекунад, пас ҳолати ҳаракати ҷисм тағйир меёбад. Пас шояд ки ҷисм чӣ кор мекунад? Ҳаракат кунад. Бинем, ки ҳолати ҷисм чӣ кор мекунад? Тағйир меёбад ва мегӯем, ки ҷисм дорои шитоб мегардад. Яъне ки F, яъне қувва вақти таъсир кардан ҳолати ҷисмро тағйир медиҳад ва ҷисм дорои шитоб мегардад. Хоб, ин аст дӯстон қувва. Барои фаҳмидани қонуни дуюми Ньютон биёед ба ду таҷриба гузаронем. Дар таҷрибаи аввал мо ду ҷисми массаҳояшон гуногун дорем. Фарз кардем, ки ин ҷисмҳо дорои массаи фарз кардем 2 килограмм ва 6 килограмм бошад. Хоб, ва ба ин ҷисмҳо қувваҳои якхела таъсир мекунанд. Фарз кардем, қувваҳо ба самти рост таъсир мекунанд. Қувваи фарз кардем 100 Ньютон ба ин ҷисм таъсир мекунад ва қувваи 100 Ньютон ба ҷисми дигар F 100 Ньютон. Яъне лозим нест дар ин ҷо тирча болои F бузорем, чунки мо дар ин ҷо самти ин қувваро нишон дода истодаем. Хоб, анакнун гӯед, ки кадоме аз ҷисмҳо ҳолати ҳаракати худро тезтар тағйир медиҳанд, ё ин ки гӯем кадом ҷисм тезтар ҳаракат мекунад, ё ин ки тезтар дорои шитоб мегардад.
пас ин ҷисм, яъне аз рӯи таҷрибаи ҳаррӯза медонем, ки ба ҷисми массааш хурдтар, яъне қувваи зиёд таъсиркунандагар, ин ҷисм тезтар ҳаракат кардану сар мекунад. яъне аз ин ҷо фаҳмида мешавад, ки чӣ қадар масса хурд бошад, пас ҷисм ҳамон қадар тезтар ҳаракат мекунад таҳти таъсири қувва. Дуруст? Пас инро мегӯем дар бо забони математика инро мегӯем, ки шитоб, ки бо ҳарфи А ишорат мекунем, мутаносиби чап аст бо масса. Яъне М гуфтем, ин чи аст? Масса аст. Мутаносиби чап аст 1/m. ин чӣ маъно дорад? Ин маънои онро дорад, ки агар чӣ қадар ҷисм вазбин бошад, яъне ки массаи ҷисм зиёд бошад, пас шитоби ҷисм ҳамон қадар чӣ мешавад? Хурд мешавад таҳти таъсири қувваҳои беруна, яъне таҳти таъсири қувваи баробартаъсиркунанда. Хоб, анакнун биёед ин таҷрибаро бо дар дуюм ҳолат дида бароем. Дар дуюм ҳолат чӣ кор мекунем? Дар дуюм ҳолат мо ду ҷисми массаҳояшон якхела дорем. Фарз кардем 6 килограмм ва 6 килограмм. Массаи ин ҷисм 6 килограмм ва массаи ин ҷисм низ 6 килограмм аст. Ва дар ин ҳолат мо ба ин ҷисмҳо бо қувваҳои гуногун таъсир мекунем. Бо қувваҳои гуногун, яъне ки ин қувва бошад, фарз кардем 100 ньютон ва ин қувва бошад 200 ньютон, яъне ду баробар зиёдтар. Пас инро таҷриба карда дидан мумкин аст, ки ба ҷисмҳое ки массаашон якхела, яъне вақте ки мо қувваро зиёд мекунем, пас ба ҷисме ки қувваи зиёдтар таъсир мекунад, ин ҷисм дорои шитоби зиёд мегардад, яъне ки ҳолати худро ин ҷисм тезтар тағйир медиҳад. Пас инро бо забони математика гуфтан мумкин аст, ки шитоб ва қувва, шитоби ҷисм ва қуввае ки ба ҷисм таъсир мекунад мутаносиби ростанд, яъне А мутаносиби рост аст бо қувва. Яъне ки агар қувва чӣ қадар зиёд шавад, ин қувва сабаб мешавад, ки ҷисм ҳамон қадар шитоби зиёд гирад. Хоб, ин ду таҷрибаро агар якҷо карда бо як формула нависем, хоб, ин метавонем чунин формула нависем, яъне ки шитоби ҷисм, биёед бо тасаввур кунед, шитоб бузурги векторист, дар шакли векторӣ нависем. Мутаносиби рост аст бо қувваи ба ҷисм таъсиркунанда ва мутаносиби чап аст ба қувваи ба массаи ҷисм. Хоб, инро агар баробарӣ карда нависем, ин мешавад дӯстон худи қонуни дуюми Ньютон. Яъне ки шитоб мутаносиби роста аст ба қувваи ба ҷисм таъсиркунанда ва мутаносиби чап аст ба массаи ҷисм. Агар аз ин ҷо F-ро ёбем, ё ин ки инро метавонем чунин нависта: F баробар аст ба массаи ҷисм зарби шитоби ҷисм. Хоб, ин аст дӯстон қонуни дуюми Ньютон. Қонуни ё ин ки инро низ мегӯянд қонуни дуюми механика. Яъне ки шитоб мутаносиби роста аст ба қувва ва мутаносиби чап аст ба массаи ҷисм. Ё ин ки қувваи баробартаъсиркунанда, қуввае ки ба ҷисм таъсир мекунад, баробар аст ба ҳосили зарби масса ва шитоби ҷисм. Хоб, ин аст дӯстон қонуни дуюми Ньютон ва дар шакли умумӣ мо ин шаклро истифода мебарем ва асосан таърифи қонуни дуюми Ньютон ин аст. Хоб, анакун биёед инро бо якчанд мисол фаҳмонем. Хоб, анакун мисоли якум. Дар ин ҳолатҳо дидем, агар якто қувва таъсир кунад, инро истифода бурда, қонуни дуюми Ньютонро истифода бурда метавонем, ки шитоби ҷисмро ёбем. Хоб, биёед ин масъаларо ҳал кунем. Чунин масъала ҳал кунем. Фарз кардем қувваи F баробар аст 50 ньютон ва ҷисми массааш 10 килограмм таъсир мекунад. Хоб, пас шитоби ҷисм ва самти ҳаракати онро ёбед, яъне ки вектори шитобро ёбед. Пас
барои ёфтани шитоби ҷисм мо истифода мебарем аз қонуни дуюми Ньютон. Қонуни дуюми Ньютон чӣ буд? А баробар аст тақсими М, ё ин ки F баробар аст ба М дарби А. аз сабаби ин ки мо А-ро меёбем, пас ин формуларо истифода мебарем. Пас аз ин ҷо А баробар мешавад ба 50 Ньютон тақсими 10 килограмм. Ва ин баробар мешавад 50 тақсими 10. 50 тақсими 10 чанд аст? 5. Воҳиди ченаки шитоб метавонем Ньютон тақсими килограмм нависем, ё ин ки метавонем метр тақсими сония дар квадрат. Ва одатан чӣ хеле ки медонед, метр тақсими сония дар квадрат менависем. Ва бояд фаромӯш накунем, мо ин ҷо вектори шитобро ёфта истодаем. Пас бояд самти ин векторро низ бояд дар ин ҷо гуфта гузашт. Самти шитоб дар ин ҷо якхела мешавад бо самти таъсири қувва, яъне ба тарафи рост. Хоб ин аст яъне ҷавоб. Ҷавоби масъала яъне А баробар аст 5 метр тақсими сония дар квадрат ба тарафи рост. Хоб масъалаи дигар, шитоб ба самти онро ёбед. Шитоби ҷисм ба самти ро ёбед. Хоб барои ёфтани шитоб мо истифода мебарем аз қонуни дуюми Ньютон. А баробар аст ба F тақсими М. Анакун савол: оё барои ёфтани А мо F1, F2 кадом қувваро бояд гирем? Дар ин ҷо бояд инро ба ин савол ҷавоб дод. Хоб яъне ки дар ин ҷо оё F ин F1 аст ё ин ки F2? кадоме аз онҳо аст? Ҷавоб F ин чӣ аст? Вақте ки ба ҷисм аз зиёда аз як қувва таъсир мекунад, пас ин F-ро мегӯем қувваи баробартаъсиркунанда. Яъне ки ё ин ки қувваи умумие ки ба ҷисм таъсир мекунад, ё ин ки қувваи умумӣ. Хоб қувваи баробартаъсиркунанда ин чӣ гуна қувва аст? Қувваи баробартаъсиркунанда дӯстон ин як қувваест ки агар ин ду қувваҳо дар якҷоягӣ ба ҷисм ягон шитоби муайян диҳад, пас таъсири якҷоягии ин ду қувваро мо метавонем бо як қувва иваз кунем ва самти ин қувва баробар мешавад ба самти, яъне якхела аст ба самти ин қувваҳо. Дар ин ҳолат ду қувваҳо ба як самт таъсир карда истодаанд, пас самти таъсири ин қувваи баробартаъсиркунанда низ мешавад ба тарафи рост. Агар ин ду қувваҳо ба тарафи чап таъсир мекарданд, самти ин қувваи баробартаъсиркунанда мешуд ба тарафи чап. Хоб ин аст қувваи баробартаъсиркунанда. Анакнун қимати ин қувва ин вобастагӣ дорад аз самти таъсири ин қувваҳо. Аз сабаби он ки ин ду қувваҳо ба як самт таъсир карда истодаанд, пас таъсири умумии ин ду қувваҳо дар якҷоягӣ ин аст таъсири қувваи як ҷамъи таъсири қувваи ду, яъне онҳо якдигарро боқувват карда истодаанд. Яъне ки дар ин ҷо F қимати F мешавад F1 ҷамъи F2 ва ин F баробар мешавад 20 ҷамъи 40. Яъне ки 20 ҷамъи 40 F баробар мешавад ба 60 Ньютон. Хоб ин F баробар мешавад ба 60 Ньютон. Яъне ки қувваи баробартаъсиркунанда дар ин ҳолат баробар аст ба 60 Ньютон. Пас дар ин ҷо F чӣ аст? 60 Ньютон аст. Пас А баробар мешавад ба 60 тақсими массаи ҷисм 4 аст. Яъне 60 тақсими 4 ин мешавад ки 15 метр тақсими сония дар квадрат. Анакнун дӯстон самти ин шитобро мо бояд гуфта гузарем. Самти шитоб баробар аст ба самти ин қувваи баробартаъсиркунанда. Яъне ки самти ҳаракати ҷисм ба ин тараф аст. Мо метавонем инро бо чунин ҳолат ишора кунем, яъне тарафи рост.
خب анакнун ҳолати дигарро мебинем, ки ин ду қувваҳо ба самти муқобил таъсир карда истанд. خب анакнун шитоби ҷисм чӣ қадар мешавад? оё ҷисм ба тарафи чап, ба тарафи рост ҳаракат мекунад, ба кадом тараф ҳаракат мекунад? خب барои ёфтани шитоби ҷисм мо истифода мебарем аз қонуни дуюми Ньютон, ки А баробар аст ба қувваи баробар таъсиркунанда тақсими масса. خب массаи ҷисмро медонем. Массаи ҷисм 4 килограмм аст ва анакнун F дар ин ҷо оё F1 аст ё ин ки F2. Хеле ки аз ин масъалаи гузашта фаҳмидем. вақте ки ба ҷисм зиёда аз як қувва таъсир мекунад, пас дар қонуни дуюми Ньютон F ин чи аст? Қувваи умумӣ ё ин ки қувваи баробартаъсиркунанда. Қувваи баробартаъсиркунанда ин вобаста аст аз самти таъсири ин қувваҳо. Агар қувваҳо ба як самт таъсир кунанд, ба қувваи баробартаъсиркунанда мешавад F1 ҷамъи F2. خب дар ин ҳолат аз сабаби он ки ин ду қувваҳо ба самтҳои муқобил таъсир карда истодаанд, пас самти ин қувваи баробартаъсиркунанда якумаш ки самти қувваи ин баробартаъсиркунанда ин яъне чӣ гуна аст? Ба самти қувваи калон равона аст. яъне ки дар ин ҳолат агар ба ин ҷисм ду қувваҳо таъсир кунад, ҷисм ба кадом тараф ҳаракат мекунад? Ба тарафи чап ё ин ки ба тарафи рост? Албатта ки ба самти ҳаракати яъне ба самти таъсири қувваи F2, қувваи калонтарин. Дуруст? 40 Ньютон. Яъне 40 Ньютон зӯртар аст нисбат ба 20 Ньютон. Пас ҷисм ба тарафи чап ҳаракат мекунад. Аз ин лиҳоз самти таъсири خب агар дар ин ҷо ҷисмро сарина таъсир кунем, мешавад қувваи баробартаъсиркунанда F. Анакун қимати ин F-ро чӣ гуна меёбем? Аз сабаби он ки қувваҳо муқобили якдигар таъсир карда истодаанд, пас қувваи баробартаъсиркунанда мешавад фарқи ин қувваҳо, яъне ки ин қувваҳоро тағйир мекунем. аз дигар F2 минуси F1. Агар F1 аз F2 калон мебуд, пас ин қувва баробар мешуд ба F1 минуси F2. خب агар дар ин ҷо қиматҳоро гузорем, F2 40 Ньютон минуси F1 20 Ньютон, пас F баробар мешавад ба 20 Ньютон. Яъне ки ин қувва баробар аст ба 20 Ньютон. خب ҷисм ба тарафи чап ҳаракат мекунад. Пас аз рӯи ин формула истифода бурда, яъне дар ин ҷо агар қимати шитобро ёбем, хоб биёед дар ин ҷо ҳамчун вектор нависем. خب анакун қувва чанд буд? Қувваи баробартаъсиркунанда 20 Ньютон. яъне 20 Ньютон тақсими массаи ҷисм чанд аст? 4 килограмм аст. тақсими 4 килограмм. خب яъне ки ин баробар мешавад ба 20 тақсими 4, 5 ва воҳиди ченакии шитоб метр тақсими 39 дар квадрат. Метавонем Ньютон дар тақсими килограмм нависем, аммо дар умум ин чи аст? Метр тақсими 39 дар квадрат. ва аз сабаби он ки дар ин ҷо мо вектор нависта истодаем, пас бояд самти ин шитобро, яъне самти ҳаракати ҷисмро низ бояд нишон диҳем. خب самти ҳаракати ҷисм яъне А тарафи чап, тарафи чап. خب ин аст ҳалли масъала дӯстон. як қувва фарз кардем F1 ба ин самт таъсир мекунад ва F2 ба чунин самт. ин F2 ва фарз кардем ки F2 таҳти ягон кунҷи альфа таъсир кунад. пас дар ин ҳолат шитоби ҷисмро чӣ гуна меёбем? خب фарз кардем ки F1-и мо фарз кардем ки F1 100 Ньютон бошад. F2 фарз кардем 400 Ньютон бошад. خب шитоби ҷисм дар ин ҳолат ба чанд баробар мешавад? ва ба кадом самт равона мешавад? Ба тарафи чап ё ин ки ба тарафи рост? خب барои ҳал кардани ин масъала мо якум коре ки ҳама вақт мекунем, қувваи F2-ро яъне вектори F2-ро ба проексияҳояш тақсим бояд кард. خب барои ёфтани проексияи F2 дар тири X ва Y аввал бояд чӣ кор кунем? Системаи координатаро тасвир кунем. خب саршавии системаи координатаро ҳама вақт дар куҷо мемонем? Дар нуқтаи таъсири ин қувва, яъне дар ин ҷо. خب ин мешавад тири Y, инро ишора мекунем бо тири X. خب анакнун шурӯъ мекунем ба ёфтани проексияи F2, вектори F2 дар тири X.
خب از درسی اگر در خاطر داشته باشید در درس وکتور و پرویکسیون وکتور گفته بودیم که پرویکسیون وکتور رو ما چگونه می‌یابیم؟ از نوع وکتور با همون تیر خطی پرپندیکولار میکشیم و وکتور رو با همون تیر چیکار میکنیم؟ تاب میدیم تا اینکه سمت این پرویکسیون رو ببینیم. یعنی معلوم میشد که پرویکسیون f2x به این طرف روان است، یعنی که به طرفی این میشد f2x. خب با چنین طرز ما میتوانیم یافته f2y، یعنی از نوع وکتور به تیر y چیکار میکنیم؟ خطی پرپندیکولار میکشیم و وکتور رو به این سمت تاب میدیم. پس معلوم میشد که سمت f2 به این طرف روان است. پس این میشد f2y. خب اکنون ما چیکار کردیم؟ بیایید این حالت رو ما میتوانیم بگیم که این حالت با چنین حالت یک خیل است. خب این مسای جسم می‌بینید، یعنی جسم. خب قوه گفتیم F1 به طرف چپ تاثیر میکنه، F1. و اکنون ما تاثیر F2 رو با تیرهای X و Y تقسیم کردیم. یعنی اکنون ما میتوانیم F2 رو فراموش کنیم و تاثیر این F2 رو در تیر X همچون قوه F2X اشارت میکنیم و تاثیر این قوه رو در تیر Y همچون گفتیم چی؟ F2Y اشارت میکنیم. خب اکنون یعنی این حالت دوستان برابر است با چنین حالت. یعنی اکنون از این حالت ما میتوانیم یافته در تیر X، یعنی در تیر X ما میتوانیم یافته در تیر X قوه برابر تاثیر کننده رو ما میتوانیم فرض کنیم F2X از F1 کلان باشد. پس قوه برابر تاثیر کننده از سبب آنکه این دو قوه ها به سمت مقابل تاثیر کرده ایستادند میگیریم F2X رو کلانتر نسبت به F1. پس چیکار میکنیم؟ فرق آنها میشود قوه برابر تاثیر کننده F2X مثل F1. اکنون F2X رو چگونه میبینیم دوستان؟ F2X رو از روی استفاده برده از تریگونومتری، یعنی سینوس و کوسینوس استفاده میبریم و میبینیم. یعنی از این سکنجه رسکنجه میبینیم که کوسینوس الفا برابر است با چی؟ از روی قاعده کوسینوس برابر است با کتت با کنج خوابیده. در این حالت کوسینوس الفا کتت یعنی طرف سکنجه که با کنج الفا چسبیده است این F2X است. F2X تقسیم هیپوتنوزا که این است F2. خب پس از اینجا میبینیم F2X رو F2X میشود برابر با چی؟ F2 ضرب کوسینوس الفا. خب اکنون یعنی که در اینجا گفتیم F2 برابر است به F2 کوسینوس الفا. اکنون با چنین طرز یعنی میتونیم استفاده برده از قانون سینوس، یعنی سینوس الفا برابر است. خب از روی تریگونومتری، از روی خاصیت کنج ها، یعنی این دو پرویکسیون ها به دیگر پرپندیکولارند. یعنی این کنج میشود 90 مینوس الفا، این کنج است 90 گرادوس، پس این کنج میشود الفا. خب اکنون سینوس الفا از روی قاعده سینوس الفا، سینوس چی است؟ این خط مقابل کنج خوابیده، یعنی از روی سکنجه میبینیم که خط تکی این طرف سکنجه که مقابل این کنج است این F2Y است. در اینجا می نویسیم Y تقسیم خودی هیپوتنوزا که F2. خب از اینجا F2Y رو ببینیم اگر این برابر میشد به F2 ضرب سینوس الفا. پس اینجا F2 چی است؟ F2Y برابر است به F2 سینوس الفا. اگر این کنج رو فرض کردیم که 30 گرادوس باشد، خب این کنج 30 گرادوس باشد، پس کوسینوس از روی جدول کوسینوس 30 گرادوس این برابر است به ریشه 3 تقسیم 2 و سینوس 30 گرادوس باشد برابر است به 1 تقسیم 2. یکی 19. از این بزرگی رو در اینجا گذاشته حساب میکنیم که F2X برابر است به F2 ضرب کوسینوس الفا، یعنی این برابر میشد F2 چند است؟ F2 400 نیوتن ضرب ریشه 3 تقسیم 2، یعنی 400 تقسیم 2 میشه 200 ضرب ریشه 3 نیوتن. خب اکنون F2Y باشد برابر است به F2 ضرب سینوس الفا. خب F2 ما 400
ضربی سینوس الفا 1 تقسیم 2. یعنی 400 ضربی 1 400 تقسیم 2 میشود 200 نیوتن. خب یعنی که دوستان میبینیم که در حقیقت یعنی F2x 200 ضرب ریشه 3 کلانتر است نسبت به F1 100 نیوتن است. اگر این F2x را تقریبا حساب کنیم این تقریبا میشد به 346 برابر میشد تقریبا 346 نیوتن. خب پس در این حالت Fx یعنی قوه برابر تاثیر کننده در تیر x برابر میشد با چند 346 مینوس 100 یعنی که F برابر میشد با 246 نیوتن. پس شتاب جسم A برابر میشود با قوه برابر تاثیر کننده در تیر x. قوه برابر تاثیر کننده در تیر x تقسیم مسه جسم که چند است؟ مسه جسم 4 کیلوگرم است. 4 کیلوگرم تقسیم مسه یعنی برابر میشد و F 246 نیوتن تقسیم 4 کیلوگرم. خب این تقریبا برابر میشد با 62 متر تقسیم ثانیه در کوادرات به کدام طرف؟ به سمت تاثیر F2x یعنی به طرف راست. به راست. خب این میشود شتاب جسم یعنی که این جسم ما به طرف راست حرکت میکنه. خب این بود دوستان قانون دوم نیوتن.